имрӯза мавзӯи мо дар бораи ботикс, яъне укол кардани ботикс ба рӯи одам, ба лаби одам зарар дорад ё ки фоида дорад, дар бораи ҳамин камтарак маълумот метиҳем. Бисёр духтарои ёш омадаистанд, духтарои тоҷик, ӯзбек омадаистанд клиникаи мо. Осложнение оризуҳош хати вақте ки дар лабошон укол мекунанд, дар инҷо бисёр нервҳо ҳастанд, сасудҳо ҳастанд. Вақте ки мезанад сасуд мекафад, тромба ҳосил мешавад. Ба айҷои укол ба эҳтиёт накунед, инфексия медорад. Вақте ки инфексия дуромад чӣ мешавад? Абсцесс мешавад, гнойный процесс, температура таст мекунад. Вақте ки дар рӯшон укол мекунад чӣ мешавад? Дар онҷо бисёр нерв, лицевой нерв, тройничный нервҳо бисёр аст. Вақте ки ҳамин якта нерва мезанед чӣ мешавад? паралич мешавад. як тарафи ҳамун рӯйтон кор намекунад, мекашад. Барои ҳамин ҳаракат кунед, духтарои ёш хеле ботикс накунед. Мардако бисёртар нағз мебинад чӣ хушрӯгии модарзодӣ.